ба маълумоти вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии тоҷикистон соли 2021 рушди иқтисоди мамлакат 9.2%-ро ташкил дод, ки ин нишондиҳанда дар 17 соли охир баландтарин дониста мешавад. ҳамчунин тибқи арзёбии ташкилоти байналмилалии молиявӣ, ин нишондиҳанда баландтарин дар минтақа низ ба ҳисоб меравад. Сабаби рушди якбораи иқтисодиёти мамлакат ба чанд омил вобаста будааст, ки муҳимтаринҳояш зиёд шудани шумораи корхонаҳои саноатӣ ва коҳиш ёфтани маҳдудиятҳои ковиди дар минтақа ва ҷаҳон мебошад. яъне дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолият, соҳибкорони истеҳсолӣ армоғони идонае дар шакли корхонаҳои наву замонавӣ ба мардум тӯҳфа карданд. дар ин баробар дар аксар кишварҳои минтақа маҳдудиятҳои вобаста ба коронавирус кам карда шуд. ин имкон дод, ки додугирифти молу маҳсулот миёни кишварҳо аз ҷумла Тоҷикистон бо шарикони анъанавияш аз нав барқарор карда шавад. салом бинандагони гиромӣ, ин навбат мавзӯи мо дар барномаи тавозун таъмини амнияти озуқаворӣ аст. интихоби ин мавзӯъ беҳуда нест, чаро ки ҳамаи мову шумо таҳаввулоти чашмгири иқтисодиёту иҷтимоиёти ҷаҳонро қариб ҳамарӯза мушоҳида мекунем ва мебинем, ки ҷаҳони муосир тадриҷан ба буҳрони нави молиявию ғизоӣ рӯбарӯ мешавад. арзиши ҳамаи намуди маҳсулот, ба хусус маводи ғизоии аввал, дар тамоми дунё боло рафтааст ва токунун ист намекунад, яъне идома дорад. сабабу омилҳои буҳрони навбатӣ ҳам мисли буҳронҳои қаблӣ, муборизаҳои геополитикӣ ё бархурди манфиатҳои қудратҳои ҷаҳон аст. дар барномаи навбатӣ мо атрофи захираи маводи ғизоӣ дар Тоҷикистон, арзиши маҳсулоти ниёзи аввал аз ҷумла орду шакару равған хоҳем гуфт. моро ҳамроҳӣ кунед. қабл аз он ки андешаи мутахассисонро дар бораи вазъи имрӯза ва ояндаи таъминоти ғизо дар Тоҷикистон бишнавем, гузориши ҳамкоронамонро аз анборҳои агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо мекунем. таваҷҷӯҳ кунед. ин яке аз анборҳои корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии захираҳои моддии агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки мебинед. аслан дар анборҳои ин корхона маҳсулоти ниёзи аввал захира карда мешавад. ҳар маҳсулот дар анбори махсус, ки барои то моҳлати пешбинишудаи истеъмол бегазан нигоҳ доштани маҳсулот мутобиқ куронида шудааст, нигаҳдорӣ карда мешавад. тамошои ин манзара фикр мекунам барои ҳамаи мардуми Тоҷикистон муфид аст, зеро тавре таҳлилгарон мегӯянд, тақрибан то 30% болоравии нархи маҳсулот дар ҳамаи ҳолатҳои буҳронӣ ба овозаву дарвозаҳои беасос дар миёни мардум ва аз ин самаранок истифода бурдани ҳанотону ҷаллобон вобаста аст. дар бисёр ҳолатҳо чунин овозаҳои бардуруғ махсус паҳн карда мешаванд, то ҳамин гурӯҳи манфиатдор фоидаи зиёдтар ба даст дорад. дар корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии захираҳои моддии агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо эътимоди тамом гуфтанд, ки мо ба қадри кофӣ захираи маҳсулот дорем, аз ҷумла орду равған, шакар, биринҷ, гандум, маҳсулоти макаронӣ, марҷумак ва амсоли ин. ҳангоми сабти барнома ҳам мо ба ин гуфтаҳо эътимод ҳосил кардем. агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки дар 3 моҳаи аввали соли равон нисбат ба солҳои қаблӣ маҳсулоти бештар ворид кардааст. илова ба ин, аз миён бардоштани як қатор маҳдудиятҳои вобаста ба коронавирус дар кишварҳои минтақа боиси зиёд шудани ҳаҷми воридоти маҳсулот аз ҷониби бахши хусусӣ гардидааст. طبق دستور سپارش‌های اساسدار اصلاح و وحدت ملی پیشوای میلاد پرزیدنت جمهوری ترکستان محترم امالی رحمان
базаи моддии техникӣ ва дар маҷмӯъ системаи захираи давлатӣ рушду нумун карда ҳаҷми сарватҳои моддӣ афзун шуда истодаанд. қайд кардан ба маварид аст ки агентӣ солҳои тӯлонӣ бо шарикони худ аз Федератсияи Россия, Ҷумҳуриёи Қазоқистон, Ӯзбекистон, Ҳиндустон ва дигар давлатҳо фаъолиятро идома дода истодааст. Айни замон низ дар асоси шартномаҳои ба имзо расонида мол маҳсулотҳо аз қабили гандуми истеъмолӣ, орд, биринҷ, равғани растанӣ, инчунин сӯзишвории дизелӣ, бензин ва дигар маҳсулотҳо дар ҳаҷми зарурӣ ба ҷумҳурӣ ворид намуда истода, дар ин самт мушкилӣ вуҷуд надорад. Агентӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, махсусан дар шаҳру ноҳияҳои дурдасти он, инчунин вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ дорои зиёда аз 100 нуқтаҳои доимо амалкунанда мебошад, ки дар он маҳсулоти ниёзи аввал аз қабили чӣ хеле гуфтем орду, шакару, рӯған ва дигар намудҳои маҳсулотҳо ба фурӯш бо нархҳои нисбатан арзон ба фурӯш бароварда мешаванд. ҳамчунин боз чанд омили дигари дохилӣ сабаби афзоиши захираи маҳсулот шудааст, аз ҷумла ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолии ин соҳа ба фаъолияти босамари хоҷагӣ ва корхонаҳои истеҳсолии марбут ба агентии захираҳои моддии давлатӣ. агентии захираҳои моддии давлатӣ ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввалия аз ҷумла орд, якчанд корхонаи истеҳсоли ордро доро мебошад. Ин ҳам дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Рашт, ноҳияи Шуғнон, ҳамзамон дар шаҳри Леваканд мавҷуд мебошанд, ки ба истеҳсоли орди хушсифат машғуланд. ҳамзамон агентӣ ҷиҳати равнақу ривоҷ додани ин самт бо бахши хусусӣ низ ҳамкориро баромодааст. Агентӣ дар шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Рашт дорои цехи истеҳсоли макарон низ мебошад. акнун дар бораи нархи маҳсулот. Арзиши маҳсулоти ниёзи аввал дар Тоҷикистон толи чанд моҳи охир каме боло рафт. Масалан, арзиши 50 килограмм орди навъи якум аз 235 сомонии чанд моҳи пеш то 280 сомонӣ ва дар баъзе бозорҳо то 320 сомонӣ боло рафт. ҳамин гуна тағйирот дар нархи равғану шакару дигар маҳсулоти аввалия ҳам ба чашм мерасад. Сабаби инро коршиносон ба вобастагии иқтисодиёти Тоҷикистон ба низоми иқтисодии минтақа ва ҷаҳон марбут медонанд. Масалан, агар арзиши дилхоҳ маҳсулот дар ҷои истеҳсолаш боло равад, табиист, ки дар кишварҳои истеъмолкунанда ҳам он боло хоҳад рафт. Яъне такроран таъкид мекунем, ки раванди афзоиш ёфтани нархи молу маҳсулот характери глобалӣ дорад ва дар саросари дунё ҳамин гуна аст. Сабаби асосии болоравии нархи орд, равғани растанӣ ва дигар намуди маҳсулоти озуқа пеш аз ҳама аз баланд рафтани қурби асъори миллӣ нисбат ба асъори хориҷӣ ба ҳисоб меравад. Бинобар он ки аксарияти молу маҳсулотҳои ниёзи мардум аз хориҷи кишвар бо асъори хориҷӣ ворид карда мешавад. дигар сабаби асосии болоравии нархи маводи озуқаворо пеш аз ҳама метавон дар афзоиши талабот нисбат ба пешниҳод аст. имрӯз аллакай ин вазъ дар бисёр аз кишварҳои ҷаҳон мушоҳида мегардад, ки дар натиҷаи талаботи зиёд маҳсулот, камчини маҳсулот ва афзоиши қимати он дар бозор дида мешавад. яъне ки бисёри соҳибкорони манфиатдоре ҳастанд, ки аз вазъи ба амаломада истифода бурда бо дар назардошти афзоиши талабот онҳо метавонанд ба таври сунъӣ нархро боло бардоранд ва ин ҳам аст яке аз сабабҳои асосии болоравии нархи маводи озуқаворӣ, яъне зиёд будани талабот нисбат ба пешниҳоди молу маҳсулот, кор ва хизматрасониҳо.
тавре ҳамагон шоҳид ҳастем ҷаҳони муосир аз соли 2008 ба мушкилоти таъмини ғизо рӯбарӯ аст ва то кунун натавонистааст ки ин мушкилиро бартараф кунад. аз буҳрони ҷаҳонии соли 2008 ин ҳолат идома дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамон солҳо тадбирҳои зидди буҳрониро қабул намуда, инак бештар аз 14 сол аст ки онро пайгирона амалӣ мекунад. тадбирҳои навбатии зидди буҳронӣ аз 5 фасл ва 50 банди алоҳида иборат будааст. ин кадом тадбирҳо аст ва чӣ гуна амалӣ мешавад? ба ин суол Аминҷон Одинаев, сардори раёсати таҳлили масоили соҳибкорӣ ва рушди бахши хусусии маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон посухи рӯшан медиҳад. азбаски инҷо сухан дар бораи гӯем ки таҳдиду хатарҳои эҳтимолӣ ба рушди иқтисодӣ меравад, пас пеш аз ҳама дастгирии истеҳсолкунандони ватанӣ аз ҷумла соҳибкорони истеҳсолӣ ҷиҳати афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, хоб нигоҳдорӣ дар ин замина гӯем ки хоб таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо молу маҳсулот, кор ва хизматрасониҳои ватанӣ, инчунин гӯем ки дастгирии қишрҳои осебпазири ҷомеа ҳаст. Инчунин дар ин нақша чорабинӣ гӯем ки истеҳсоли маҳсулоти ба содирот нигаронида шуда, яъне маҳсулоти характери воридоти ивазкунанда низ аз ҷумлаи вазифаҳои асосӣ гузошта шудааст ва ҳамзамон дар ин нақша чорабинӣ бо мақсади хоб захира намудани маводи ғизоии озуқаворӣ, яъне маблағҳои мақсаднок барои воридкунандагони хоб ин гуна корхонаҳо пешбинӣ шудааст ва ин имкон медиҳад ки хоб яъне ки захираи зарурӣ дар кишвар вобаста ба маблағҳои озуқаворӣ таъмин карда шавад ва ҳамчунин ҳавасмандӣ ба ташкили фаъолияти соҳибкорӣ, махсусан соҳибкори истеҳсолӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва содироти он дар кишвар, хоб махсусан маҳсулоти кишоварзии барвақтӣ афзоиш ёбад. тавре медонем таъмини амнияти ғизоӣ дар стратегияҳои пешбининамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми афзал дорад. сар карда аз ҷудо намудани 75 000 гектар замини президентӣ ба мардум то пешбинӣ намудани имтиёзҳои фаровон ба соҳаи аграрӣ, ҳамчунин мустаҳкам намудани базаи моддию техникии хоҷагиҳо, ба кор андохтани корхонаҳои нави истеҳсоли орду маҳсулоти макаронӣ, коркарди ниҳоии маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар тадбирҳое ки давоми 30 соли гузашта андешида шуд то андозаи моро ба ҳадафи асосӣ таъмини амнияти ғизоӣ наздик кард. яъне вобастагии иқтисодиёту иҷтимоиёти мо аз омилҳои беруна хеле коҳиш ёфт. вале мусаллам аст ки дар замони муосир ягон кишвар ба танҳоӣ ҳамаи мушкилоти иҷтимоиашро ҳал карда наметавонад. коршиносони маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯянд ки муҳим аз ҳама дар ин сам заминаи воқеӣ фароҳам шудааст. кишвари мо дар самти пешгирии хавфу хатарҳои эҳтимолӣ аз соли 2008 аллакай аз яъне ки ба вуҷуд омадани буҳрони ҷаҳонии молиявӣ ва ҳамчунин рух додани хуруҷи пандемия коронавирус, яъне дар самти таҳияи нақша чорабинои зидди буҳронӣ таҷриба андохтааст ва дар натиҷаи ана ҳамин андешидани тадбирҳои муассир ва пиёда сохтани нақша чорабиниҳои зидди буҳронӣ мо тавонистем ки хоб вобастагии кишварро хоб то андозае аз омилҳои берунӣ нигоҳ дорем. масалан метавонем дар инҷо мисол овард ки масалан дар соли 2008 ки буҳрони ҷаҳонии молиявӣ рух дод, дар ин замина дар кишвар якчанд муассисаҳои таъсис дода шуданд ки барои дастгирии рушди соҳибкорӣ, барои истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ хоб заминаи мусоидо фароҳам оварданд. ҳамчунин бисёр аз соҳибкорони мо хоб ба захираҳои қарзии молиявии имтиёзнок ки дар заминаи хоб таъсиси муассисаи давлатии фонди дастгири соҳибкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз барномаҳои асосии хоб зидди буҳронии ҳукумати кишвар буд, хоб афзоиш ёфт ва ҳамчунин мо дар барномаи дигаре ки дар масалан ҳангоми хуруҷи пандемия рух дод дар кишвар
ин водор сохт ки баъзе маҳсулотҳои ватании саноатӣ дар кишвар истеҳсол шаванд ки ин то андозаи вобастагии кишварро аз воридоти ҳамон гуна маҳсулоти саноатӣ коҳиш дод. ва дар ин ҷо як чизро қайд кардан зарур аст ки ҳар гуна буҳрон, ҳар гуна гӯем ки таҳдиду хатарҳои эҳтимолӣ дар баробари паёмадҳои манфӣ доштанаш боз як механизме аст ки хоб метавонад ба рушди ин ё он соҳа оварда расонад. Бинобар ин хоб татбиқи ин барномаҳо албатта дар самти хоб коҳиш додани вобастагии кишвар таъсири мусбати худро расонид. Мо метавонем дар ин ҷо ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро ки ба содирот нигаронда шудааст мисол биоварем. Мо дар ин ҷо наметавонем ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро ки ба кишоварзӣ ва содироти он ба хуруҷи кишварро мисол биоварем ки дар муқоиса бо солҳои қаблӣ ба маротиб афзоиш ёфтааст. Ва ин пеш аз ҳама ана ҳамон хоб таҳия ва татбиқи нақша чорабиниҳои воқеан амалишаванда ва илман асоснок шудае ки аз ҷониби ҳукумати кишвар қабул гардиданд ва мавриди татбиқ қарор гирифтанд. ахиран ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои мусоидат ба рушди истеҳсолоти ватанӣ ба фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ мораторий эълон намуд. ин ҳам дар доираи тадбирҳои зидди буҳронӣ вобаста ба вазъи мухлики иқтисодиёти ҷаҳон рӯи даст гирифта шудааст. дар кишвар бо мақсади дастгирии рушди бахши хусусии соҳибкорӣ чандин маротиба мораторий ба санҷиши субъектҳои фаъолияти соҳибкорӣ эълон карда шуд ва ҳамзамон бинед дар имсол ҳам бо мақсади дастгирии рушди соҳибкорӣ махсусан соҳибкории истеҳсолӣ яъне мораторияи навбатӣ эълон карда шуд ва татбиқи ин моратория метавон яке аз гӯем ки эълони ҳамин моратория яке аз бандҳои дигари нақша чорабинии зидди буҳронии ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад ва ман фикр мекунам дар натиҷаи татбиқи босамар ва дурусти хоб моратория эълон шуда ба субъектҳои соҳибкорӣ метавонад аз 30 то 35% яъне зиёни хоб соҳибкоронро коҳиш диҳад. Бинобар ин бисёр як хоб иқдоми саривақтӣ буд ва дар ин замина як чиз ман метавонам мисол биёрам ки имрӯз дар пайи он вазъи ба амаломадае ки дар баъзе кишвар ки дар ҷаҳон вуҷуд дорад ва ин бисёр аз кишварҳоро водор сохтааст ки барномаи зидди буҳронӣ таҳия кунанд ва дар бисёри ана ҳамин барномаҳои зидди буҳронӣ кишварҳои ҳатто ҳамсоя қабул кардан дастгири рушди бахши хусусӣ соҳибкорӣ масъалаҳои истеҳсоли маҳсулоти воридоти ивазкунанда аз ҷумлаи вазифаҳои асосӣ муайян карда шудааст. ин ҳам дар чорчӯби ана ҳамон барномаи зидди буҳрони кишвари мо низ пешбинӣ шудааст ва танҳо ин дар сурате метавонад самаронок амалӣ карда шавад ки яъне раванди татбиқи моратория бояд ки раванди самаранокии татбиқи яъне ҳамин моратория бояд мониторинг гузаронда шавад. боло рафтани нархи маҳсулоти ниёзи аввал ногузир ба сатҳи зиндагии мардум таъсир мерасонад аз ҷумла ба сабади истеъмолии сокинон. дар баробари ин мисли ҳар кишвари дунё дар тоҷикистон ҳам ҳастанд омилҳое ки ба таври сунъӣ ба вуҷуд оварда мешаванд. ба хотири роҳ надодан ба чунин ҳолатҳо пеш аз ҳама зарур аст ки фарҳанги харидории аҳолӣ боло бардошта шавад. зеро ба андешаи коршиносон ин омил ҳам муҳим аст ва метавонад ба сабабҳои воқеии болоравии арзиши маҳсулот тақрибан то 50% таъсири манфӣ расонад. имрӯз фарҳанги харидории аҳолӣ ҳам яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ки ин вазъ яъне мо тавре ки болотар гуфта гузаштем хоб пандемия ё хуруҷи пандемия ки дар солҳои қаблӣ хуруҷ кард ва ин таҷриба шуд ва мо аз ин таҷриба мушоҳида кардем ки аҳолӣ молу маҳсулот аз меъёр зиёд харидорӣ намуданд ва дар натиҷа боиси хоб камчинии мол ва афзоиши талабот гардид ва соҳибкорон бисёри соҳибкорони манфиатдор аз ин вазъ васеъ истифода бурданд. вақте ки талабот нисбат ба пешниҳод зиёд мешавад хоҳ нохоҳ дар ин ҷа хоб ба коҳиш ёфтани ҳаҷми маҳсулот ва болоравии нарх оварда мерасонад. бинобар ин фарҳанги харидории аҳолӣ бояд баланд бардошта шавад. онҳо бояд ба ҳар гуна овозаву гӯем ки овозаҳои беасос дода нашаванд. имрӯз дар кишвар тамоми захираҳои гӯем ки маводи аввалия ба таври кофӣ вуҷуд дорад.
аммо вақте ки мардум ба ҳар гуна овозаҳои беасос дода мешаванд ва аз меъёр зиёд харидорӣ менамоянд, ин ба коҳиш ёфтани ҳаҷми маҳсулот оварда мерасонад ва ҳамчунин ба ҳаҷми маҳсулот оварда расонид, ин бевосита ба болоравии нархи маҳсулотам замина хоҳад гузошт. Бинобар ин ман фикр мекунам баланд бардоштани маърифати харидкунии аҳолиам бояд тавассути радио ва шабакаҳои радиони телевизионӣ бояд баланд бардошта шаванд ва онҳо бояд огоҳ карда шаванд ки дар кишвар захираи кофӣ вуҷуд дорад. Онҳо аз меъёр, масалан аз меъёр зиёд маҳсулоти аввалиёро харидорӣ нанамоянд. дар интиҳои барнома бори дигар ба ин нуқта ва ба таври махсус ишора карданем. дар тоҷикистон гуруснагӣ ё қаҳтию қиматӣ намешавад, зеро мо ба қадри кофӣ захира дорем. иқтидорҳои истеҳсолии кишвар ба таъмини пурраи аҳолӣ бо маводи ғизоии аввалия мерасад ва ин захираҳо боз ҳам зиёд мешавад. фақат ба таълуқа афтодан лозим нест. ва таври иқтисоддонҳо мегӯянд, ба таври сунъӣ талаботро аз истеҳсолот бояд зиёд накунем. дар баробари ин ҳар як нафар бояд кори худро кунад. соҳибкор истеҳсол, деҳқон кишт ва тоҷир тиҷорати боинсофона. мо ба иродаи мардуми шарифи Тоҷикистон итминони комил дорем ва итминон дорем ки дар ояндаи наздиктарин амнияти ғизоии мамлакат низ ба пуррагӣ таъмин хоҳад шуд. барномаи навбатии тавозун буд. манзури шумо хайр, то дидорҳои дигар.